ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашномад мекунем бо нархҳои арзон. нархи хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 25 000 сомонӣ. агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсулот, ягон техника, чизе ки барои реклама кардан боша, маромад пешкаш кунем, мо рекламаш мекунем. ва дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бухтар, ай ноҳияи Рӯдакӣ ва аз дигар территория аст ки бо нархҳои арзон. Территория мақсад ки Кӯлоб, Рӯдакӣ ва территорияи Турсунзода, обшим аз ноҳияҳои Душанбе ҳам ҳар куҷош ҳастае. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона дар кор аст. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 143 сомонӣ ва 50 дирҳам. навор асар мекунем, то охираш тамошо кунен. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозкаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания Яка Ёқуб. Яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кӯлоб, Данғара, обшин Калхозобод, Уяли, обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо территорияи Кӯлоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшим ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам доранд ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап дорем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамҳо шумо кор мекунанд ва ҳар сешда имо, ватсап пайваст дорад. грузоперевозка Яка Ёқуб компания боварӣ аст, маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочнаи хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Эскигузор. шаҳри Ваҳдат, Эскигузорда маълумотҳои пурра тариқи телефон. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки хобгирди хона полни худ маҳкам свет аст. хона бо ғишти пухта полни худ омода шудааст. хоб якта мақсад ки подвал, якта меҳмонхонаи 4 ба 9 ҳаст. хоб дурунои хона записка, яъне ки мақсад ки ҳамаш тайёр аст ва рӯи ҳавлидам мақсад ки шебен барои стяжка чизои лозимиш тайёр аст. хоб як кам аст, яъне ки смес дорад. обши хона проектои нав карди полни худ бо ғишти пухта, фақат обшахтон мебурем ба дилтон. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ. камтар мегӯяд муомила мекунем, бисёр не, барои ки хона расходи хича амиқа сумудиам, расходи хича, яъне ки зиёдтӣ намудиям. полни худ бо ғишти пухта мустаҳкам хона мақсад ки уже қариб ки тайёр аст. 155 камтар мегӯяд муомила мекунем, ё ки ба ягон квартира алиш мекунем аз территорияи шаҳри Ваҳдат бошад. ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз 100% аст. ин рақамҳои якумаш мегафон, ахираш 50 ва дуюмаш рақамҳои Россия. инаш да ватсап дорам. мошин, яъне ки агар ки мақсад ки як квартира дошта бошем, ба квартира алиш мекунад. агар ки мақсад ки сумак гирен, ба сум камтар арзон мекунад. ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳаст. маромад шахсоне ки мехарем метавонед за маълумоти пурраша аз худашон гиред, камтар муомила ва алиш аз квартира аз шаҳри Ваҳдат. ҳад рақамҳо шумо кор мекунад, маромад занг занед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи мошинбозор, заправкаи Фирӯзда. ҷои беҳтарин, обшим замини ҳамвор барои шахсоне ки хонакам бошанд, ё ки замине ки аз Душанбе кофтесиям. 4 сотиқ замин маҳсулот аст ки замини ҳамвор аст ки гирдиванаш полни худ маҳкам ва дарахтони мевадиҳанда, навониҳо ҳар гуна дорад. ва инчунин об ва свет мега дорад лаби роҳи Калонда, яъне ки роҳи Душанбе Қурғанда. ҷои хуб, метавонед ки хонатона када гирен. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. 4 сотиқ замини ҳамвор, гирдаш маҳкам, дарахтон дорад, обсозиш мушкилӣ нест. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, тарафи мошинбозор, заправкаи Фирӯзда. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон аст ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарем, маромад занг занем, маълумоти пурраша аз худашон гирем.
лайкора гузорем, фаромӯш накунед, навори моро падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочнае бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Бульён, лаби роҳи Душанбе, Кулобда. ҳамагӣ аз роҳи Калон 150 метр дур аст, яъне ки аз лаби роҳ 150 метр лаби Душанбе ва Кулоб роҳ шудааст. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки хона деворош бардоштагӣ аст ва инчунин ғиштои далчишам ҳаст, яъне ки ғишт то ҳамон болои бардоштанаш ғишташ тайёр ҳастае. як камаз дигар мега шебен маҳсулотоша ҳастае, боз дари барои хона аз Москва овардагӣ аст, баъдаша падарка мега дари главни барои хона, дари расистки овардагиае. яъне ки свет ҳастае, оби барои мақсад ки ҳамин замин барои кишоварзӣ обуш ҳаста, фақат оби нӯшиданӣ барои хӯрдан камтар ки хутон мехарем мегад, ба наздикӣ мегад обша уже гузарондеса, обуш яъне мешавад ҳозира шуда барои замин барои кишоварзӣ об дорад, не ки фақат барои хӯрдан камтар мушкилӣ, яъне ки хутон мехарем ё ки аз боло рафта меорем. хоб дар пеши хона мақсад ки дӯстони азиз, хоб мактаб, медпункт, масҷид, хоб боз як дулани дигар мақсад ки шебен бо 4 камаз дигар хок ва як дона дигар дари расистки дорад ки қатиш падаркае. нархаш 25 000 сомонӣ астае ки камтар муомила мешавад. ҳуҷҷати фармони сохтмон, яъне ки қарори сохтмона дорад. ин ҳамин рақамҳои Вавилон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехаред маромад занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, ки срочна астае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар қишлоқи Амон Шайхӣ, пасёлка назди дарё. хона мисли дачабарина беҳтарин ҷодае. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае, ки об ва свет ҳастае. хоб дӯстони азиз, 2 хонаш ремонти беҳтарин замонавӣ кардагӣ астае ва як хонаш ремонташ нопура, яъне ки шкатур стяжка кардагӣ астае, фақат рангу бор мондагиае. гирди хона полни худ маҳкам даврӯза часпондагӣ астае ва барои мақсад ки ошхона баня иношам шифр тахтаамаш гирифтагӣ тайёрае. мақсад ки тахта ва шифро гирифтагӣ тайёр астае. мақсад ки хутон ба дилтон чӣ мекунед, гирди хона полни худ ва кӯрок маҳкам. инчунин ҳуҷҷатҳои хонам 100% астае, ки дар номтон кадам метиҳад. хона мегӯяд срочна фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз муомила мешавад. шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Амон Шайхӣ ва пасёлка назди дарё. мақсад ки ранги дачабаринае. хоб маромад ин рақамҳои мегафоншона 24 соат кор мекунад ва дар ин рақамҳошон ҳам имо, ҳам ватсап пайваст доранд. шахсоне ки агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмода метавад ва нархшам арзон мекунад. маромад занг занед. агар шумо тамом хали рекламаҳои хона, замин, квартира бошад, маромад рӯй кунед, рекламаш мекунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, ҷамоати Чоргултепа, пушти мақсад ки памятник рӯпарӯи бозори Давлати Зафар. ҳамин хел навистиам. обшим 3 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ астае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термес, ремонтҳои беҳтарин замонавӣ. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш мега фурӯхта мешавад. нархаш мега 350 000 сомонӣ астае. мегӯяд агар харидори аниқ боша бо савдо мекунем. хоб ин рақамҳои Вавилони соҳибшуна шахсоне ки мехаред маромад занг занем ва маълумоти пурраша аз худашон гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом ноҳия, аз кадом шаҳр, аз кадом қишлоқи ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар таги комментария нависем. агар мо ёфтем, дар видеои оянда ҷудо карда пешкашро мекунем. ба хотири меҳнатҳо мо як лайк занем, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсапа, имо, телеграма, фейсбука дар ҷо боша падилсаш кунед. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар тарафи ҷамоати мақсад ки Зиракӣ гуфтагӣ аст, деҳаи Маҳмадалӣ Гафуров, яъне ки Маҳмадалӣ Гафуров деҳаи ҳамин хел маълумоташа наистиям. 5 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. хоб дар дуруни хона кондитсионер, термис, ҳамин хел чизҳо ҳастае. мақсад ки ҳамаш қатиш места. ҷои ҳезумхона, баня, кухни, дарахтони мевадиҳанда ҳама чӣ ҳастае. нархи хона
60000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Маҳмадалӣ Ғафур. маълумот шахсоне ки мехарен аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурра шад. Дар ҳамин рақамҳо мегӯяд мақсад ки имо ҳамхали WhatsApp чизо дорем. Агар рақамҳошон кор накард, дар имо WhatsAppшон нависед, ки дар рақамҳошон SMS нависед ва шумо агар ки савдо нашуд ҷавоб метиҳам. баъд дӯстони азиз, агар ки узри зиёд мехоҳем, агар шумо дар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, бара ман пешкаш кунем, мо рекламача ва фурӯшта мегузорем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, хоб ориентир пушти магазини Самирарӯ парои масҷиди Калон. Духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 44 квадрати метр бо об сувои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ ҳаст. мақсад ки ҳоҷатхона душ ҳамаш якҷоя аст ва калидор отдельна, ду хона дига отдельна. хоб хай дар наздикаш мегӯяд мактаб, масҷид, мағоза ва дигар чизо ҳаст. то рӯи Калон мегӯяд, асла рӯи мошина ҳамагӣ 100 метр мега роҳ. хоб хай ремонтшам хуб аст. квартира срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275000 сомонӣ бо муомила дошта. хоб ин рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехарем метавонед ки занг зада маълумоти пурраша аз худашон гиред. хай ки чанд арзон мекунанд намекунанд, ин наша нагуфтем. илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунанд, фақат харидори аниқ. ва лайка фаромӯш накунед, гузоред, навора падлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, срочно аст ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар, яъне ки пушти лоҳутӣ рӯпарӯи ГАИ вилоятӣ, яъне ки наздик аст, пеши мактаби русӣ. Якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 30 квадрати метр бо об сувои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, хайнам халчо, ремонт средняи нархаш 185000 сомонӣ домои советский. шаҳри Бухтар, пеши кохи лоҳутӣ рӯпарӯи ГАИ вилоятида, қариби мактаби русӣ навда. хай нархш 175000 сомонӣ аст. арзона. шахсоне ки мехаред рақамошон мегафон занг занед ва маълумоти пурраша аз худашон гиред, дигар маълумотша нанависиянд. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри Бухтар квартираи арзон, ина ба шумо квартираи арзон, айда дига арзон намешавад. мақсад шумо занг занед, қатъи соҳибаш маслиҳат кунед ва нарх наву карда гиред марама. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи ваданасос, яъне ки Ҷавалайда, наздики бозори ваданасосда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ҳаммом дар худурун. документош 100% аст. нархаш 260000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. шаҳри Душанбе, мақсад ки Ҷавалай, наздики бозори ваданасос. нархша хай 260 мега, нем хали хона аст. мақсад рақамошон мегафон, хай дигар маълумото нест. неки одамони коргаре мега илтимос беҳуда нороҳат накунед, фақат харидори аниқ. ай назди хона мегӯяд бин маъқултон шед, савдо мекунем. ина рақамошон ахираш 21, кадом меда ки маъқул аст. ай ваданасос маромад занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст ки бояд тайга срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Коргон, яъне ки пеши мағозаи 7 ахтар. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 40 квадрати метр, ремонтш замонавӣ аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонӣ, термис, ҳамаи чизи чораш карда мегӯяд фурӯхта мешавад. ҳамин квартира бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад. ремонтш беҳтарин, нархаш 268000 сомонӣ. акн нархи ахиронша чанд арзон мекардагиша гуфтагӣ нестанд. кадометон ки мехарен занг занем, маълумотша аз худашон гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.